ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш дар турнири ACA 129 муҳорибаи варзигари тоҷик БЕХРУЗ ЗУХУРОВ зидди варзигари бразилӣ ЭЛИСМАР ЛИМА гузашт ва дар ин навор мо ба шумо абзори ин муҳорибаро пешкаш мекунем ва дӯстон бояд қайд кард ки ин муҳориба хеле муҳорибаи дурахшон буд. Якум раунд сар шуд, варзигаро дар маркази қафас вохӯрданд ва дарҳол зарбазаниро сар карданд ва бояд гуфт ки ҷангаварҳо якум раундро хеле фаъолона сар карданд. Дар якум раунд зарбаҳои по, зарбаҳои даст ба бадан, ба сар, ба рӯ, дар ҳама ҷо зарба буд. Ва дар ин муҳориба дӯстон, БЕХРУЗ ЗУХУРОВ ба монанди Эдсон барбозаи ҷавон меҷангид. Зарбаҳои дурахшон бо пойҳо, зарбаҳои сахт ба бадани рақиб. Умуман якум раунд хеле дурахшон гузашт ва гуфта мешавад ки бо каме бартарӣ якум раундро варзигари тоҷик гирифт. Дуюм раунд сар шуд ва варзигари бразилӣ медонист ки якум раундро аз даст дод ва аз оғози дуюм раунд ба БЕХРУЗ ҳамла кард. ЛИМА дуюм раундро хеле фаъолона сар кард ва якчанд зарбаҳои сахт дар аввали раунд ба БЕХРУЗ зад, аммо БЕХРУЗ бетараф намонд ва ба ӯ ҷавоб дод. БЕХРУЗ низ зарбаҳои сахт ба сар ва бадани рақиб мезад, аммо дӯстон дар мобайни дуюм раунд ЭЛИСМАР ЛИМА БЕХРУЗ ЗУХУРОВро ба нокдаун равон кард, аммо ЗУХУРОВ таслим нашуд ва муҳорибаро идома дод. То охири раунд ҷангаварҳо ба якдигар зарбаҳои хеле сахт мезаданд, аммо бояд қайд кард ки варзигари бразилӣ каме фаъолтар буд. Аз ҳамин сабаб дуюм раундро варзигари бразилӣ гирифт. Сеюм раунд сар шуд ва бояд гуфт ки ҳатто дар сеюм раунд варзигарҳо хеле фаъол буданд ва бояд гуфт ки БЕХРУЗ ЗУХУРОВ сеюм раундро хеле хуб оғоз кард. ӯ зарбаҳои алоҳида мезад ва кам зарба ба худ қабул мекард. Дар мобайни сеюм раунд БЕХРУЗ ЗУХУРОВ ба рақиб зарбаи хеле сахт зад ва ЭЛИСМАР ЛИМА ба қафо рафт. БЕХРУЗ ба ӯ ҳамла карданро идома дод ва хост ки муҳорибаро фавран ба анҷом расонад, аммо варзигари бразилӣ бо зарбаи дасти рост БЕХРУЗ ЗУХУРОВро ба нокаут рой кард ва ҳамин гуна мутаассифона варзигари тоҷик дар сеюм раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрд. Дӯстон, бояд қайд кард ки ин муҳориба яке аз беҳтарин муҳорибаҳое буд ки ман тамошо кардам. Бигзор ки дар ин муҳориба БЕХРУЗ ЗУХУРОВ шикаст хӯрд, аммо барои мо ӯ ғолиб аст. Чунин муҳорибаи беҳтарин нишон дод. Мо ба БЕХРУЗ ЗУХУРОВ саломатӣ хоҳонем ва гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар. ғалабаҳои калон дар пешанд. дӯстон, ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед то бозид хонободу сарбаланд бошед.